Ассалому алейкум бинандагони гироми, мутаваҷҷиҳи шумо шарҳи муҳимтарини хабаргузаруши ҳафта дар барномаи иттилоъоти ҳафтрӯзи кишвар манзуратон мегардад. Дар студияи Шамсин Наврӯзова ва тарҷумаи имову ишора Барнор Ҳусейнбоева. Нахуст бо сахти хабарҳо шинос шавед. Сокинони вилояти Суғд имкон доранд бо гази табиӣ таъмин гарданд. Дар вилояти Суғд 2497 нафар зан тифли худро тавассути буриши қайсарӣ ба дунё оварданд. Чаро дар банкоматҳо маблағ нест? Шарҳи ҳолат аз ҷониби масъулин. Дар шаҳри Гулистон ба 32 нафар табиб эҳтиёҷ аст. Дар шаҳри Бӯстон 26 ҳолати ҷиноят аз ҷониби 18 зан ба қайд гирифта шудааст. Сабаби омилҳои гароншавии нархи тарбуз дар бозорро масъулин шарҳ доданд. таваҷҷӯҳ намоед ба шарҳи пурраи ин хабарҳо. Имрӯз шанбе 23 июли соли 2022 милодист. Ҳафтаи равон дар вилояти Суғд нишастҳои матбуотӣ оид ба соҳаҳои мухталиф дар 6 моҳаи аввали соли равон идома ёфт. Минбаъд барои соҳибкорон барои сохтани хонаҳои баландошиёна дар микроноҳияҳои 18, 19 ва 20 шаҳри Хуҷанд иҷоза дода намешавад. ин амал ба хотири риояи масофаи байни биноҳои истиқоматӣ ба роҳ монда мешавад. Дар ин бора раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода маълумот дод. Бо иштироки доираи васеи хабарнигорон дар кохи рӯдакии маркази вилоят нишасти матбуоти раиси вилояти Суғд баргузор шуд. Аз рафтиён ҳамкоранамон гузориш медиҳанд. کی میخواهد کدام اهالی کدام محله میخواهد کجا عمری گاز رفتگی بیایم الله کسی تامین بکنه میگم پرابلم نیست میگم معمول نیست این مسئله علاقه کارخانه‌های صنعتی گرفته شده. таъминоти сокинони вилояти Суғд бо гази табиии ҷумҳурии Ӯзбекистон имконпазир аст. аммо ин аз рӯи хоҳишу талаботи аҳолӣ ба роҳ монда мешавад. Сокинону кӯчаву маҳаллаҳое ки дар он ҷо қубурҳои газӣ мустаҳкам аст, бо бастани шартнома метавонанд ба хонаҳояшон гази табииро гузаронанд. Корхонаҳои саноатӣ бошанд, таи чанд сол мешавад ки бо истифода аз гази табиӣ фаъолияти худро ба роҳ монданд. Дар ин бора раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон маълумот дод. имрӯз агар аҳолӣ розӣ бошад шартнома мекунем пешпардохт ранги чихел баъз қағози билинг шудагиту алимҳе кардан дар ко барои ки моя асбоби хориҷӣ ки аз ваи шартномаи байни давлатӣ ки харидорӣ мекунем инам имконият ҳаст таъмин кардани аҳолӣ ба нишасти матбуотии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода санаи 19 июли соли равон дар толори кохи рӯдакии шаҳри Хуҷанд доир шуд. Дар он доираи васеи намояндагони воситаҳои ахбори умма ва сохторҳои вилоятӣ иштирок доштанд. Роҳбари вилоят нахуст аз бурду бохти соҳаҳои мухталифи вилояти Суғд дар 6 моҳи соли 2022 маълумоти пурра пешниҳод намуд. давоми 6 моҳи соли равон нишондиҳандаи кӯтоҳмуддати рушди минтақавии вилоят و زیاده از 12 میلیارد و 506 میلیون سومانی برابر گردیده. صورت افزایش نسبت سال گذشته 107.3% را تشکیل نمود و حصه آن در نشاندهنده کوتاه‌مدت رشد اقتصادیات جمهوری و 27.1% برابر گردید. در این دوره حجم استحصال محصولات صنعتی در ولایت به 11.1 میلیارد سومانی و صورت افزایش با نظرداشت ایندکس نرخ‌ها 123.8% رسانیده شد. дар 5 соли охир дар вилояти Суғд бунёду ба истифодадиҳии зиёда аз 700 корхонаҳои саноатӣ бо зиёда аз 14 000 ҷойи кории нав ба нақша гирифта шудааст. Аз ин шумора 145 коргоҳи нав ба соли 2022 рост меояд. Дар 6 моҳи соли равон бошад 75 коргоҳи нав бунёд гардида 2239 нафар бо кор таъмин шуданд. оянда мобайни 3 солда мо коркарди нахи пахтаро 100% дар ҳудуди вилоят дар шаҳри Конибодон ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ноҳияи Ашт ва ноҳияи Зафаробод, Машчоқ ба роҳ мемонем ва мо ҳисоб кардем агар ҳама ин агар ба роҳ монем қариб 10 000 ҷойи нави корӣ мешавад. дар баробари пешниҳоди маълумот инчунин роҳбарияти вилоят ба саволҳои хабарнигорон низ посух гуфт. иттилоъ дода шуд ки рӯзҳои наздик барои 45 нафар кормандони соҳаҳои маорифу тандурустӣ хонаҳои истиқоматӣ супорида мешавад. ин рақам бошад дар ояндаи наздик ба 1000 нафар расонида хоҳад шуд. мо вазифаи ҷони аллакай мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ билад ин
اداره ساختمان اساسی ولایت بنیاد خانه اجتماعی را آغاز کردیم. من روزهای نزدیک با اشتراک مهمانان دوره خلق برای 45 نفر متخصصان ساحه معارف و تندرستی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت علاقه گروه کردگی اون متخصصان ساحه طبی که امروز برای مردم ها امروز خدمت رسانی کرده ایستادن جوان هستند و ما گفتیم امروز ما دولت حکومت تربیت میکنند. امروز من خانه‌های زمانه‌ای که من تامین میشوند ساحه معارف هم میشه با علاقه من روزهای نزدیک ما تامین میکنیم و آینده از طرف مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت قریب برای 1000 نفر ما لایحه کردیم. همین هر سال ما تامین میکنیم. شهر و ناحیه‌های هم آغاز کردیم لیکن به شما هر یک شهر و ناحیه من به من معلومات دادن 4-5 نفری علاقه آغاز کردیم. 2-3 نفر کارمندانی هست ساحه معارف تندرستی تامین کرده ایستادن. زمین‌ها جدا شدگی هم شهر خوجندایی باباجان و فروخ پنجکل اشت اسفده کالیبردام دیگر شهر و لایحه‌ها از طرف شورای شهرسازی ولایت تصدیق شد. این هم ما البته ما ادامه میدیم. нишасти матбуотии раиси вилояти суғд наздик 2 соат идома кард. дар ин муддат хабарнигорон бо саволу пешниҳодии гуногун ба роҳбарияти вилоят муроҷиат намуда посух гирифтанд. дар вилояти суғд 2497 нафар зан дар 6 моҳи соли равон тифли худро тавассути буриши қайсарӣ ба дунё оварданд. 65 нафари дигар бошанд дар хона таваллуд карданд. гарчанде дар ин давра аз ҷониби мутахассисон ҳолати фавти модару кӯдак ҳангоми гузарондани буриши қайсарӣ кам ба қайд гирифта шуда бошад ҳам, аммо ҳолатҳои номуваффақона анҷом додани ин амалиёт боиси боз 4 маротибаи дигар ҷарроҳӣ шудани ҷавонзанон шудааст. дар вилояти суғд 2497 нафар зан давоми 6 моҳи соли равон кӯдакони худро тавассути буриши қайсарӣ ба дунё оварданд. ин рақам гарчанде нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 54 нафар кам бошад ҳам, аммо ҳолатҳои номуваффақона анҷом додани амалиёт низ вуҷуд дорад. ин мавзӯъ дар нишасти матбуотии раёсати тандурустии вилояти суғд мавриди баррасӣ қарор гирифт. масалан чанде пеш як ҷавонзан аз ноҳияи зафаробод пас аз ба дунё овардани тифлаш бо роҳи буриши қайсарӣ дар натиҷаи амалиёти номуваффақона боз 4 маротибаи дигар ҷарроҳӣ мешавад. сардори раёсати тандурустии вилояти суғд ҳабибулло хайруллозода ҳолати мазкурро шарҳ дод. ҷарроҳӣ амалиёти ҷарроҳӣ ки якум маротиба гузаронда шуд бо нишондодҳо бемории чашм доштанд дар ваи тибби ҳамихел баҳодиӣ мешавад ки нишондоди амалиёт ба амалиёт гирифтан ҳаст нест. дар вақте ки ҳамин бемор қабул мешавад амалиёти ҷарроҳӣ мегиранд. дар ҳақиқат мо гурӯҳи бригадаи дастаи табибоне ки аз муассисаҳои вилоятӣ таваллудхонаи вилоятӣ мо равона мекунем бисёр ино корбарӣ карда ҳолати занро мӯътадил гардонда ба меҳмонхонаи вилоятӣ мо гирон мебинем. ман аз тарафи раёсати тандурустӣ якчанд маротиба консилиум бо ҷалби ҳамаи мутахассисои баландихтисоси соҳаи тандурустии вилоят аз он ҷумла мо бо алоқа дар пажӯҳишгоҳи шаҳри душанбе ва сарҷарроҳи вазорати тандурустӣ сарреаниматолог мо ҳамакти алоқа монда ба тариқи телемедисина бемора чӣ ки якчанд маротиба ҷарроҳӣ наҷот дода ҳозир бемор табобат дорад. то ҳол ҳар рӯз як маротиба аз саракушер-гинекологи вилоят ва сарҷарроҳии вилоят ман ҳамин бемора мепурсам. дар ин давра 397 ҳодисаи фавти кӯдакон ва 5 ҳолати фавти модар ба қайд гирифта шудааст. мутахассисон гуфтанд ҳамаи ҳодисаҳои фавт пурра таҳлил ва сабабу омилҳои он таҳқиқ мекардад. ин ҳодисаҳои фавт бар асари гузаронидани буриши қайсарӣ набуда амалиёти мазкур дар бештар ҳолат барои наҷоти тифл ҳангоми таваллуд гузаронида мешавад. ҳангоми бистарӣ намудани бемор унҷанда нишондодҳои асосӣ ҳаст ки ин яке аз нишондодҳои асосӣ таваллуди пешинаш бо буриши қайсарӣ гузаронида шудагӣ ё не. ин чиза баҳогузорӣ мекунем, ҳолати бемора баҳогузорӣ мекунем. ҳам ҳамина баҳогузорӣ карда мо ҳаракат карда истодаем ки ҳамин ҳар як буриши қайсарӣ асоснок гузаронида шавад.
ҳама рӯза мо ҳар рӯз ҳисобота аз тамоми шаҳру ноҳияҳо оиди ин амалиёт мегирем. Масалан як рӯз ба то 120-130 таваллуд шудагар чанд тоями бо буриши қайсарӣ мо ина маълумотша мегирем ва асоснок гузарондани ҳамина ҳатман аз тарафи сармутахассиси раёсати тандурустӣ зери назорати қатъӣ ҷиддӣ гирифта шудааст. зимни нишасти матбуотӣ иттилоъ дода шуд ки дар ин давра ҳангоми гузаронидани санҷишҳои назоратӣ дар 39 муассисаҳои тиббии вилоят камбудиҳои гуногун ошкор гардидааст ки дар натиҷа ба маблағи 100 000 сомонӣ ҷарима шуданд. Инчунин нисбати 54 нафар шахсоне ки ба камбудӣ роҳ додаанд пешниҳоди муҷозотӣ равона шудааст. аз тарафи муассисаҳо бештар ин дар ҷои ёрии таъҷилики фармоиши 25 ҳаст ва захираи доруворӣ муҳита истифода барашон гузашта иҷро накунем протоколҳои клиникӣ ё ки дар картаҳои ваҳо полипрагмазия мекунем зиёднависии антибиотику аз ду зиёд ва риоя накардани талаботҳои дорухат бисёр ҳамхиваҳо ба назар мерасад. дар асоси ин протокол тартиб метем ва пешниҳод барои муҷозот интизом. гуфта шуд ки дар ин давра 71 нафар кормандони соҳаи тандурустӣ тарки кор карданд. Сабабҳо гуногун буданд: муҳоҷирати меҳнатӣ, расидан ба синни нафақа ва гузаштан ба кори дигар мебошад. Масъулин гуфтанд ки ин камбудиро бо ҷалби мутахассисони ҷавон ки соли равон зиёда аз 400 нафар ҷавонони вилоят таҳсилро дар ин самт ба охир мерасонанд ба кор қабул намуда ҷойҳои холиро пур мекунанд. Инчунин вобаста ба дигар самтҳои фаъолияти муассисаҳои соҳаи тандурустӣ аз ҷониби хабарнигорон саволҳо пешниҳод шуд. То кадом андоза қонунӣ аст анамин даромаду баромадӣ нақлиётҳо дар беморхонаи вилоятӣ махсусан пулакӣ гардидааст ва мо шахсан чанд журналистҳо вақте ки рафта гуфтем худамон бо анамин ҳолат рӯбарӯ шудем. Вақте ки мо гуфтем ки ин дар кадом асос аст, мо маблағро пардохт мекунем, бигзор ба мо ҳамун чек кашфот диҳед. Гуфтанд ки мо чунин таҷҳизот надорем ки чек диҳем ва то кадом андоза ин қонунӣ аст. дар беморхонаҳое ки ҳозир шумо номбар кардосид беморхонаи вилоятӣ инҷуа ман маълумоти ки вай расман аст ё иҷораи гирифтагиш ҳастми вай маъруфчинои бӯҷонич неста вай бепул онҷа. Мана мо муассисаҳое ки мо медонем якчанд муассисаҳо таваққуфгоҳ барои нақлиёт алоҳида ҷойгир шудагӣ. Афсӯс ки баъзе ҳолатҳо мешавад барои тамбашавии автомобилҳо ҳамин дар даромадгоҳи бисёр беморхона ман якчанд ҳодисаҳое ҳаст ки дар даромади беморхона якчанд нақлиётҳоро мемонанд барои гузаштани ёрии таъҷилӣ ё ҳангоми фаврӣ овардани бемор аз тарафи худи нақлиёти шахсӣ даромадан ба монеагӣ мекунанд. барои танзим даровардан ҳозир мана чихеле ки огоҳ ҳаститон дар беморхона яке аз беморхонаҳои калонтарини шаҳри Хуҷанд таваққуфгоҳи калон ҳозир ба наздикӣ ба истифода дода шудааст беморхона. баъдан дар беморхонаи вилоятӣ ҳозир мо имрӯз бо корбарӣ кардосим таваққуфгоҳ даромадаш умуман алоҳида мешавад. мошин алоҳида нақлиёт ба даромадгоҳ мешавад ва даромадгоҳе ки аҳолӣ ё шаҳрвандон ё аёдаткунандон мешавад инам алоҳида мешавад. марҳила ба марҳила ина танзим ба дароварда умуман нақлиёта аз даруни беморхона берун карданда. фаъолияти 6 моҳаи 4 ниҳоди давлатӣ дар як нишасти матбуотӣ баррасӣ гардид. Хабарнигорон вобаста ба бурду бохти соҳаҳои тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ, санитарию эпидемиологӣ саволҳои худро пешниҳод намуданд ки дар барномаҳои минбаъда гузориш медиҳем. аз мушоҳидаҳо бармеояд ки давоми чанд моҳи охир маблағ дар банкоматҳо кам гардидааст. ин ҳолат боиси нороҳатии сокинон низ шуд. вобаста ба ин масъала зимни нишасти матбуотии шӯъбаи минтақавии Бонки Миллии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд савол пешниҳод гардид. посухи масъулин дар гузориши дигари барнома. шӯъбаи минтақавии Бонки Миллии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд аз фаъолияти 6 моҳаи худ дар соли 2022 ҳисобот дод. иҷрокунандаи вазифаи муовини мудири шӯъбаи минтақавии Бонки Миллии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд Зебо Сираева аз фаъолияти пурсамари бонкҳову ташкилотҳои қарзии вилоятии соғд ҳисобот дод. дар баробари аз муваффақиятҳо гуфтан ҳамзамон аз муаммову мушкилот ва нигарониҳое ки байни ҷомеа ҳангоми гирифтани маблағ аз банкоматҳо мавҷуд аст таваҷҷӯҳ зоҳир гардид.
зебо сираева дар нишасти хабарӣ набудани маблағ дар банкоматҳоро яке аз муаммоҳои асосӣ шуморид ва гуфт ки аз сабаби он ки ҳамаи сокинон дар оғоз ва охири моҳ музди маошашонро мегиранд ин муаммо ба миён меояд. سوال خیلی مبرمی است. در اساس طلبات‌های بانک ملی تاجیکستان هر یک تشکیلات‌های قرضی باید که واحدهای ساختاری خویش و بانک‌های یعنی تجهیزات‌های پرداختی خود را با پول نقد تامین کنند. در این سمت من فکر می‌کنم که تشکیلات‌های قرضی وظیفه خود را اجرا کرده ایستادند، لیکن یک تا چیز فهمانده می‌خواهم. اکنون فکر کنید که وقتی که آخری ماه می‌شود مبلغ‌های مزد مهنتی همه ساحه مالیات نفقه همه مبلغ‌های مهاجرت هر روز آماده می‌استند. شدت‌نوکی بانک‌های هم زیاد می‌شود و تشکیلات‌های قرضی هم نمی‌توانند همین سری وقت برده رسانند. اکنون وقتی که شدت‌نوکی زیاد می‌شود بانک‌ها همون زمان به اینترنتش کار کردنش ممکن. پول نقدش باشد هم از حساب اون که یک خیلی پول می‌گیرن برای شما می‌دانید که معرفت مالیوی امروزه شهروندان ما نه آنقدر بالاتر هستند زیرا آنها فقط حرکت می‌کنند که همین پول کارتاشون به فرمت همون زمان باید پول گیرند. نه درست ضرور خیر حاضر من خطا نکنم اگر زیاده از 10,000 تجهیزات‌های پرداختی هستند در بسیاری هم داروخانه‌ها، مغازه‌ها، مغازه همه مغازه‌ها یعنی نصب کرده شده است آنها می‌توانند بی‌واسطه به غیر نقدی حساب برآوری کنند. بنابراین تشکیلات‌های قرضی هم ضرورشون سری وقت یعنی پر کردن به نرسیده ایستاده است. بانکمات‌ها بسیار باشند، مردم بسیار باشند، همه یک روز بمیگیرند برای که مبلغ خودی از آن برای نفقه پسندوزها نفقه امانت بانک میشند یک روز به همه مبلغ میشد برای همین هم یک روز به همین پول تامین کردن این کاری مشکل است. зебо сираева гуфт ба санаи ҳисоботӣ дар вилояти соғд барои хизматрасонии кортҳои пардохтӣ дар маҷмӯъ 10,445 адад таҷҳизоти электронӣ аз ҷумла 467 адад банкоматҳо, 573 адад терминалҳои пешниҳоди пули нақд дар хазинаи ташкилотҳои қарзии молиявӣ ва воҳидҳои сохторӣ, 1301 адад терминалҳои худкору худхизматрасон ва 8104 адад таҷҳизоти пардохтӣ дар муассисаҳои савдои хизматрасонӣ насб шуда иборат мебошад. ӯ гуфт оид ба намудани маблағ дар банкоматҳо ба шӯъбаи минтақавии бонки миллии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд ягон муроҷиат ва ё шикоят нашудааст. ин дар ҳоле ки ҳамон рӯза вобаста ба ин масъала дар шабакаҳои иҷтимоӣ сокинон изҳори нигаронӣ мекунанд. نوبسته از این ما چیزی که میگن با شعبه بخش حمایت یگان نمودی مراجعه وابسته به نبودن پول ولی وارد نشده است. اگر احترام خودشون که اگر باشد اگر بیمالو با تلفن‌های باوری ما تلفن کنید ما نسبت ما تشکیلات‌هایی که سری وقت نمیتونن بانکمات و دیگر تجهیزات‌های پرداختی خود را با پول نقد تامین کنن ما نسبت آنها چاره می‌دهیم. вобаста ба масъалаи набудани маблағ ва ё саривақт пешниҳод накардани он ба мизоҷон тариқи бонки давлатии амонатгузории тоҷикистон амонатбонк низ таваҷҷӯҳ зоҳир карда шуд. зикр гардид ки ҳоло дар миқёси вилояти соғд 80 банкомати ин бонк насб карда шудааст ки ҳамрӯза ба сокинон хизматрасонӣ мекунад. ин ҳам дар ҳоле аст ки шумораи умумии дорандагони корти бонки амонатбонк дар вилояти соғд ба 439 000 адад баробар аст. ҳамин проблема ки охири моҳ музди маош нафақа мегузарад барои ҳамин бисёр вақт банкоматҳо ки бисёр кор мекунанд тез холӣ мешавад мо пур мекунем дар ин ҳолат ҳам дар ҳолатҳои техникӣ ҳам вайрон шуданашон мумкин аст бояд техникаҳои мо ҳаст рафта соз мекунем барои ҳамин рӯзи мо хеле проблемаҳои ҷиддӣ нестанд 247 посттерминалҳо кор мекунанд ки ба воситаи посттерминалҳо пардохт мекунанд тамоми дар нишасти хабарии шӯъбаи минтақавии бонки миллии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд ҳамзамон дигар масъалаҳо низ мавриди баррасӣ қарор гирифт ки дар гузоришҳои минбаъда шарҳ хоҳем дод. дар шаҳри гулистон ба 32 нафар таибон эҳтиёҷ аст. ин маълумот зимни натиҷагирӣ аз ҳолати мақомоти иҷроияи ҳокими давлатии шаҳри гулистон иброз карда шуд. раиси шаҳр Раъно Ҳошимзода гуфт барои таъмин намудан бо кадрҳои соҳибтахассус корбариро пурзур карданд.
дар шаҳри Гулистон 32 нафар таибон намерасанд. Асосан таибони оилавӣ, таибони ҷарроҳии кӯдакона ва акушер-гинеколог. раиси шаҳри Гулистон Раъно Ҳошимзода дар нишасти хабарияш гуфт барои бартараф намудани ин камбудӣ ва таъмин намудани мутахассисон ба кор тамоми тадбирҳои заруриро амалӣ намуданд. Масъулин нақша доранд он донишҷӯёне ки дар донишгоҳу коллеҷҳои тиббӣ таҳсил карда истоданд пас аз хатм бо ҷои корӣ таъмин намуда камбудии ҷойдоштаи соҳаро бартараф кунанд. албатта аз шаҳри Душанбе имрӯз мо пурра бо ҳамин муассиса мана албатта имрӯз бо сабаби бемории сартабиби дорухона ҳузур надоранд дар онҷо иштирок доштанд. ҳамагӣ аз шаҳри Гулистон 3 нафар яъне ки мутахассис инсон хат карданд тибби шаҳри Душанберо. ба ғайр аз он зиёда аз хатонотман 15 нафар аз Россия мо имрӯз умеддорем ки фикри маълумотҳое ки сафарбар карда шуданд инҷононро супориданд. дипломашонро рӯзҳои наздик то 4 август шарики мо маълумот фиристондан. агар гӯем ки ҳамин шахсон биён агар мо метавонем дар ҳамин моҳҳои охир аз ҳамин 33 нафаре ки имрӯз мо норасоӣ карда дорем ақаллан ки 50% ҳамин соҳаи табибони мо таъмин карда метавонем. тавре гуфта шуд соли ҷорӣ дар шаҳри Гулистон 6 корхона сохта ба истифода дода шудааст ва нақша аст боз чанд корхонаи дигар ба истифода дода шавад. корхонаҳои саноатии шаҳри Гулистон дар давоми 6 моҳи соли ҷорӣ ба маблағи 2 миллиарду 523,2 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуданд ки нишондиҳанда ба маблағи 51,2 миллион сомонӣ нисбати ҳамин давраи соли гузашта зиёд мебошад. дар корхонаҳои саноатии шаҳри Гулистон истеҳсоли барзиёди маҳсулоти саноатӣ аз рӯи 87 намуди аслӣ ба роҳ монда шудааст. дар соли ҷорӣ сохтмони 6 корхонаи саноатӣ ба нақша гирифта шудааст ки то индан корҳо бо маром иҷро шуда истоданд. дар ин давра дар ҷамъияти муштараки Африфа хатти истеҳсоли нуқра бо 15 ҷойгории нав, сехи истеҳсоли нӯшокҳои кашнашикан аз ҷониби сеҳбкорони инфиродӣ бо 5 ҷойгорӣ, ҳамчунин ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди лаззи ҷаҳон бо мақсади истеҳсоли маҳсулоти гӯшти бо 8 ҷойгорӣ ва иқтидори 2,2 тонна маҳсулот дар як моҳ ба истифода дода шудааст. дар идомаи нишасти хабарӣ ҳамзамон раиси шаҳри Гулистон Раъно Ҳошимзода аз чандин дастоварди мақомоти маҳаллӣ дар нимсоли аввали соли ҷорӣ маълумот дод. зикр карда шуд ки дар соҳаи маорифи варзиш низ хонандагон тавонистанд ба дастовардҳои назаррас ноил гарданд. онҳо дар озмуну олимпиадаҳо иштирок намуда ба гирифтани мақомҳои ифтихорӣ сазовор шуданд. ҳамзамон раиси шаҳр аз даст доштани сокинон дар ҷинояткорӣ низ ибрози назар намуда зикр намуд ки дар шаҳр дар ин давра 109 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст. ҳамзамон як ҳолати муомилоти ғайриқонунии маводи нашъадор низ ба қайд гирифта шудааст ки аз ҷониби кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дарёфт ва мусодира гардидааст. дар шаҳри Бостон дар 6 моҳи соли 2022 100 ҳолати ҷиноятсодиркунӣ ба қайд гирифта шудааст ки аз ин шумора 26 ҳолати ҷиноятро 18 нафар занон содир карданд. байни ноболиғон низ содиршавии ҷиноят ба қайд гирифта шудааст. раиси шаҳри Бостон гуфт дар баробари ин мутаассифона 29 нафар сокинони шаҳр дар ҷангҳои мусаллаҳонаи хориҷи кишвар қарор доранд. 29 нафар сокинони шаҳри Бостон дар ҷангҳои мусаллаҳонаи кишварҳои хориҷа қарор доранд. ин маълумотро раиси шаҳри Бостон Мавсума Муъинӣ зимни нишасти хабарияш иттилоъ дод. ӯ ҳамзамон аз сатҳи ҷинояткорӣ дар шаҳр маълумот дода зикр намуд ки дар давраи 6 моҳи сипари гаштаи соли 2022 дар шаҳри Бостон 100 ҳолати ҷиноятсодиркунӣ ба қайд гирифта шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 2 ҳолат зиёд мебошад. аз ин шумора 26 ҳолати содир намудани ҷиноят аз ҷониби 18 нафар зан ба қайд гирифта шудааст. ҷиҳати баргардондани сокинони шаҳр дар ҷангҳои мусаллаҳонаи хориҷа Мавсума Муъинӣ гуфт масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр дар якҷоягӣ бо мақомотҳои қудратӣ тадбирҳои заруриро амалӣ карда истоданд. сокинони шаҳр ба ғайр аз ҳаракатҳои ифротӣ аз ҷумла иштироки сокинони шаҳр дар ҷангҳои мусаллаҳона дар хориҷи кишварӣ болато ҳастанд. мо айни замон як нақшаи муштарак бо сохторҳои дахлдори қудратӣ ба тасвир расондем. аз ҳисоби худи роҳбарият ва кормандони мақомоти иҷроии давлатии шаҳр ва мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ гурӯҳҳои кори таъсис ёфтанд
و همین گروه‌های کلی جهت پیشگیری نمودن شامل‌گردی ساکنان مخصوصاً نوسان و جوانان با هر گونه حزب و حرکت‌های افراطی و برای برگرداندن همین ساکنان شهر که در چنین جبهه سالانه قرار دارند پیوسته کاربری رفته ایستاده است. در این سمت هم‌روزه کاربری رفته ایستاده است. дар баробари ин ҳамзамон раиси шаҳр аз ба қайдгирии акти никоҳ ва сатҳи бекоршавии он дар шаҳр маълумот дод. зикр гардид ки танҳо дар давраи 6 моҳи соли равон аз шумораи умумии онҳое ки акти никоҳ бастанд 41 нафар никоҳи худро бекор карданд. никоҳ албатта мутаассифона ҳам бекор кардани акти никоҳ зиёд шуда истодааст. ба қайдгирӣ зиёд шудааст. ин сарбиовар аст. лекин шумораи бекор кардани акти никоҳ дар 6 моҳ ба 41 адад расидааст ки нисбат ба соли нимсолаи соли гузашта 9 адад зиёд аст. дар идомаи нишасти хабарӣ аз фаъолияти корхонаҳои саноатӣ низ маълумот пешниҳод шуд. гуфта шуд ки аз соли 2017 то имрӯз бо иштироки пешвои миллат дар шаҳри Бӯстон 17 адад корхонаҳои саноатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда, дар натиҷаи он сокинон ва дигар шаҳрвандони минтақа соҳиби ҷойи корӣ гардиданд. гуфта шуд ки танҳо дар давоми нимсоли аввал аз ҷониби 4 корхонаи саноатии шаҳр ба маблағи беш аз 1 миллион сомонӣ маҳсулот ба хуруҷи кишвар алалхусус ба ҷумҳуриҳои Россия ва Беларусия содирот карда шудааст. содироти ин миқдор маҳсулотро раиси шаҳр кам шуморида зикр намуд ки то охири сол содироти маҳсулоти саноатиро ба кишварҳои хориҷа бештар мекунанд. ин кам аст албатта кам аст, лекин иқтидори корхонаҳо зиёд аст. мо ҳоло корбарӣ карда истодам дар инҷа корхонаи сухпак содирот карда истодам. Точфилис алакай ба Федератсияи Россия, Беларусия бо Беларусия ҳамкорӣ карда истодам. Евразия опои ташнашикан тамоми зиёдшаве ҳаст, барои ки корбарӣ бо корхонаи анами нуртест ки бисёр имкониятҳои хубам доранд. онҳо аллакай созишномаи ҳамкориам бо кишварҳои хориҷӣ аллакай ҳозир гуфтушунӣ карда истоданд барои ба тасвиқ расонидан. ман бовар дорам ки дар нимсолаи дуюм яъне дар ҷанбасти сол ин нишониятҳо бояд бошад. бунёди корхонаҳо агар аз як ҷиҳат ба рушди соҳа мусоидат намояд, аз ҷониби дигар шароити хуби кориро барои сокинон муҳайё мекунад. дар давраи соли 2022 бо бунёд гардидани якчанд корхонаҳои хурду бузург шумораи муайяни сокинон низ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. умуман дар ин давра танҳо дар соҳаи саноат 114 адад ҷойгоҳи нави корӣ ва дар маҷмӯъ 457 ҷойгоҳи нави корӣ таъсис ёфтанд ки мутаносибан нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 21 адад ва 197 адад зиёд мебошад. дар давраи ҳисоботӣ дар шаҳри Бӯстон корхонаҳои истеҳсолии қубурҳои оҳнин ва профилҳои ганҷовар, корхонаи истеҳсоли мехи печони нуртез, корхонаи истеҳсоли маҳсулоти заргарӣ ва армағонии зари суғдӣ, корхонаи воҳиди давлатии фулозоти нодири Тоҷикистон ва корхонаи истеҳсоли халтаҳои калонҳаҷми Суғдпак 2 мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта бошад ҳам инчунин дар ин давра 3 адад корхонаи нави саноатӣ, яъне корхонаи истеҳсоли хӯроки паррандаи Камоли Ворис, корхонаи истеҳсоли гази оксигении ваҳдати Бӯстон ва коргоҳи истеҳсоли обҳои ташнашикани саразми Бӯстон ба феҳрасти корхонаҳои саноатии шаҳр ворид карда шудааст. раиси шаҳри Бӯстон Мафсума Моинӣ гуфт, дар нақша аст ҳар сол дар шаҳри Бӯстон 5 корхонаи саноатӣ сохта мавриди истифодабарӣ қарор дода шавад. соли равон дар ноҳияи Масҷо кишоварзон дар масофаи 1125 гектар кишти тарбузу харбузаро бароҳ монданд ки назар ба ҳамин давраи соли гузашта 300 гектар кам мебошад. бино ба иттилои раиси ноҳияи Масҷо ҳамарӯза аз ноҳия 200 тонна тарбуз ба бозор бароварда мешавад, аммо бар замми ин арзиши тарбузу харбуз дар бозор гарон аст. сабабу омилҳои гароншавии ин маҳсулотро масъулин ба якчанд омилҳо рабт медиҳанд. ҳамарӯза аз ноҳияи Масҷо ба шаҳри Хуҷанд зиёда аз 200 тонна тарбузу харбуза содирот мешавад. соли равон кишоварзони ноҳия дар масофаи 1125 гектар кишти тарбузу харбузаро бароҳ монданд. ин шумора нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 300 гектар кам мебошад. сабаби онро мутахассисон ба номусоидии боду ҳаво дар оғози мавсими кишту кор рабт доданд. 21 рӯзи боронгариҳои моҳи марти соли равон боис шуд ки кишоварзон натавонистанд кишти тарбузу харбузаи барвақтиро бар зиёд иҷро кунанд. дар вақти киште ки бояд дар зери плёнка мегӯянд ҳам кишоварӣ мешуд, дар ноҳия дар вилоят ҳама медонад 3 ҳафта пас вай борон борид.
همه زمین ها لای شدن، کار کردن نشد در زمین ها. همه 21 روزی که باید تربوز پتلون که میگن پر وقتی میبرمد همه چی نشد، زیاده 300 هکتار کم شد. برای همه روزی نرخ لابو کمتر баланд расуд аст. ноҳияи масчо дар вилояти суғд яке аз минтақаҳои асосии таъминоти вилоят бо тарбузу харбузаи барвақтӣ мебошад. Сабабу омилҳои гароншавии арзиши ин намуд маҳсулот дар нишасти матбуотии раиси ноҳия баррасӣ гардид. Гуфта шуд ки дар баробари кам гардидани кишти ин намуд маҳсулот омилҳои дигаре низ ба гароншавии арзиши маҳсулот оварда расониданд. яке аз онҳо гароншавии арзиши нуриҳои минералӣ ва қувваи корӣ мебошад. соли гузашта як лингаст литр мием 250 сомон ё 220 сомон буд. Бози дар ноҳия то 560 сомон баромад. Як дуюмаш соли гузашта сӯзишворӣ бием саларк бием 8 сомон буд. Бози 13 сомон шудагӣ аст. ба қувваи корӣ соли гузашта як қувваи корӣ 40 сомон буд. Бози 60 70 то 80 сомон шудагӣ аст. ҳама чӣ қимат шудагӣ аст. дар нишасти матбуотии раиси ноҳияи масчо вобаста ба бурду бохти соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқи ноҳия дар 6 моҳи соли 2022 маълумот дода шуд. қайд гардид ки барои таъмини амнияти озуқаворӣ давоми 6 моҳи соли равон дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳия маҳсулоти гуногун кишт гардида ҳосили дилхоҳ ба даст оварда шуд. дар бахши хоҷагиҳои деҳқонӣ ва ҷамъиятӣ барои ҳосили соли 2022 дар майдони 23121 гектар кишту парваришҳои зироатҳои кишоварзӣ гузаронида шудааст ки аз он 2733 гектарашо ғалатдонагиҳо, 12582 гектар пахта, 1773 гектар зироатҳои равғандор, 101 гектар картошка, 172 гектар сабзавот, 1695 гектар полизӣ ва 4065 гектарашо зироатҳои хӯроки чорҳо ташкил медиҳанд. то санаи 1 июли соли равон дар ноҳияи масчо зиёда аз 10800 тонна тарбузу харбуза истеҳсол шудааст. ин нишондиҳанда дар қиёс бо ҳамин давраи соли гузашта 113%-ро ташкил медиҳад. хоҷагидорон арзиши ин намуд маҳсулотро аз назди замин вобаста ба ҳаҷмаш аз 8 то 15 сомонӣ нархгузорӣ карданд. طبق سفارش رئیس ولایت ما طبق سفارش حکومت جمهوری تقسیم شدگی است. ما زیاده از 1800 هکتار کشتکار باید گذرانیم. باز 97% در روزهای نزدیک ما نقشه را با سری بلندبود میکنیم. با علاوه ما 1000 هکتار کشت تکراری تقسیم شدگی است. اما کوشش میکنیم که در کشت تکراری کشت تربوز تیرمایی رو بیشتر کنیم. соли равон хоҷагидорони ноҳияи масчо азм доранд дар масоҳати 230 гектар замин кишти тарбузу харбузаи тирамоҳиро ба роҳ монанд. бо ин роҳ онҳо мехоҳанд ин намуд маҳсулотро дар бозорҳо фаровону нархро ба эътидол оранд. оид ба дигар масъалаҳое ки дар нишасти матбуотии раиси ноҳияи масчо баррасӣ гардид, мо дар барномаҳои минбаъда шарҳ медиҳем. бинобар маълумоти агентии обу ҳавозанҷӣ пагосанаи 24 июл дар шаҳри хуҷанд ҳавои офтобӣ пешгӯӣ карда мешавад. ҳарорати ҳаво рӯзона аз 44 то 46 дараҷа ва шабона аз 32 то 38 дараҷа гарм мешавад. фишори атмосферӣ 712 мм стунҷаи симобиро ташкил дода намноки ҳаво то ба 17% мешавад. шамол бошад аз самти шимолу шарқ 2-4 метр дар ҳар сония мевазад. бинандагони гиромӣ дар шаҳри хабаргузор шуд ки давоми ҳафта ба вақти пайвастанд ва кӯронавирус шуда иттилоъати омода ва манзури шумо намуданд. то байнони навбати тансият ва хонобод бошед.